салому алайкум дӯстон, ҳозир дар бораи телефони Redmi Note 14 Pro Plus ва Samsung A55 бонуси абзор мекунем. дуруни об да месанҷем ки об дар кадомаш кор мекунад, кадомаш намекунад ва дар бораи ҳамаш гап мезанем. Агар шумо телефон дар кор боша, адреси мо метро Бутырская, торговый центр Зелёный ва магазини Realfon. Ин боша тарзи камера карданаш ва хитон бинем ки телефонҳо чӣ хел качественни камера мекунад ва баҳо чунем ки кадомаш мақсад качественни камера мекунад ва кадомаш хубтара. Дар пусти мана камера кардем. Redmi 14 Pro Plus боша CX пеш мебиёра. Мана бинем CX пеш мебиёра ва Samsung A55 месанҷем. Телефони Samsung A55 боша так Samsung 10X пеш мебиёра, не ки качестве камера. Кинша бинем ки мисол телефон чӣ хел камера мекунад. Камераи 50 мегапиксел ва Redmi Note 14 Pro Plus боша 200 мегапиксел. Дар характеристикаш подробни ҳамаш гуфтагие. Боз боша дуруни магазин медонем ва телефонҳоро тест мекунем. Яким абзорша сар мекунем ай дуруни обда тест кардан ва Samsung A55 қадди 14 Pro Plus дар дуруни об меандозем ва мебинем ки мисол чӣ хел кор мекунад ва чӣ хел поддерживат мекунад. Так, бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Мана обай Samsung A55 ва телефони Note 14 Pro Plus мана дуруни обда мемонем. Ина ҳардуш дуруни обдан. iPhone хеле тар накунӣ бо камераш безе мешава. Так, ин мехем мегирем ай об. Любой телефон дуруни об да кор мекунад. Ана ай об мегирем бо 100% телефон кор мекунад. Ва дар вақти мисол ай об гирифтан телефонҳоро ҳатман як бор ҳамин хел такидан дар корай. Шитобе ки далши мисол болои экранашда ягон чиха меган чакраи об намона ки экрани хел ба хел кор мекунад да ҳамин хел. Телефонҳо боша IP68 ай об заштан мекунад. Мана бинен телефонҳо 100% Samsung A55 100%, яъне ки ягон бассейн мерен оббозӣ мерен, ягон ҷо мерен метавонед ки дуруни обда даромада сӯнгак ё ки ягон сурати хотиравӣ барои худтона бигирен. Телефони 14 Pro Plus як плюс ҳамие ки дар дуруни комплектатсияш чихоли сиёб, блок, защитная плёнка, кабели оригинал, скрипка ҳама чиз ай худаш дора. Redmi Note 14 Pro Plus ва Samsung боша дар дуруни комплектатсияш ранги iPhone фақат кабели Type-C ба Type-C мешавад ки чихол стекло блок шава ба нархи дастарс метавонед ки магазини Realfon харидорӣ кунед. Ва телефонҳо бошанд памяти 8/128, 8/156, 12/156 мешавад ки нархи Samsung ай 29000 рубл ба нархи аксия то охири моҳ дар магазини Realfon сар мешавад ва телефонҳои Redmi Note 14 Pro Plus бошанд нархошон ҳамаш мутози гап мезанам. Мана бинен нархошон аҷаба шумо гап занам. Нархошон боша так 8/156 37500 рубл. Если что, памяти 12/156 ани Redmi 14 Pro Plus ҳам мешава. Барои нархномаи телефонҳоро фаҳмидан, ҳамаи нархномаро фаҳмидан шумо метавонед ки дар телеграм канали Realfon Москва дар омада ай ҳамаи нархҳо бохабар шавед, ай ҳамаи аксиёе ки ҳаррӯза ҳарафтаина мо мепартоем қафо намонед. Доставка боша ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон боша ҳамаи шаҳр ноҳияш то ҳамун ноҳияра то ҳамун вокзалтона доставка хоҳем кард. Дар даруни Москва бошед то метатона доставка мекунем. Доставка боша даруни Москва ай 300 рубл сар мешава. Дигар шаҳрҳои Россия 300 рубл через почта Россия ро мекунем. Тоҷикистон боша ай 70 рубл сари телефони сар мешавад. Рақамҳо дар болои экран метавонед ки муроҷиат кунед. Операторҳо боша ба шумо оперативни ҷавоб хоҳанд дод ва ҳатман фикри худтона дар комментария нависонед ки мисол кадом телефона хариданаш стоите.